Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Пӯшида нест дӯстони азиз ки сафи занони хонашине ки дар ширкати атомӣ кор мекунанд рӯз ба рӯз зиёд шидестай ва ман хеле хурсанд ҳастем ки маҳз шумо командаи моро интихоб кардестед. Рақамҳои мо ҳама вақт дар рӯи экранаи оиди кор бинависед, ман худам шуморо мефаҳмонам беҳтарин корҳои ширкати атомӣ. Агар беҳтарин кор намебуд, мо офиси атомӣ худмон намекушодем. Мо ҳатто интизор наштем ки кай атомӣ мекушоем, мо худмон кушодем. Бовар мекунед беҳад зиёд инсоно бор музаккас мекунанд, регистратсия мешаванд, ойликҳои калон мегиранд. Шумо низ метавонед ҳамин корро кунед, занои тоҷик. Айҳози бидроен мода бинависен оиди кор, мо шуморо мефаҳмонем пурра дар бораи кор, маошҳои нағз. Чӣ хеле ки мебинед, ман уже лични кабинетамда зиёда 250,000 дорум. Ина рӯи экранда ман 3 моҳи охирда ҳамин пула кор кардагим. Шумо да мумкин ки ҳамин 3 моҳ не 6 моҳ боша бигем, ба хотире ки шумо блогер нестед, шумо да дертарак мешава мисол, лекин кори мешиданияй маоши беҳад хуб дора. Баъзан вақто мегӯяд ки мо надидем ягон бор маошгирии шуморо. Шумо дар дигар ширкатҳо аввал дида беред маошгирии дигар духтароро? Албатта ки не. Заноне ки дар дигар ширкатҳо кор мекарданд, Тоҷикистон омада ҳуҷҷат кардан, баъдан ойликҳошона гирифтан нишон додан. Ман Москва мерам, ҳуҷҷат мекунам, баъд шумо да ойликҳома нишон метимасӣ. Назар кунед духтарако, ширкате ки ҳоли дар Тоҷикистон кушода нашудай, зиёда ай ним тон бор монав поставка кардан монда, ина коробкаҳои холӣ дар боло мондагӣ, мардум омадан борошона бурдан, душанбе ҳама ина нигоҳ кунед. Вақте ки ширкат ҳоли кушода нашудай, вале чӣ қадар ҳаводорои худша дорад, чӣ қадар маҳсулот мардумда маҳқулай, бовар мекунед. Бо чанд коробкаи дигар одамо сабой кардагиянд, фақат анами қадараш мондай одамо борои одамо назаказай ҳамаш. Так што духтарако, беҳтарин корай, ояндаи хуб дора. Барои ҳамин айҳози метавонед рақамода бинависе, ҳамроҳи мо шавед. тамошобино бо мо ҳамин хок хмирчи омадем мактаб, бинед қариб тайёр шуда. дӯстои азиз, мо омадем бисёре гуфти хонаи манижа. Не, хонаи манижа дар ин район нест. бурдиан иҷа топ тоза. Анами криша ҳамиай гипса кардону кадомира зиёдтиша гипса кардонаш деде хеле зураян площадкаи калон ихе меброй бо балкон ягон марака парака дада. Иҷа ободонӣ буд чӣ гап шуда? Симент кардиян, хок овардиян. Хеле садика сохтастиян. Омадам. Имрӯза гулои дару соз шидай симбозоро бинед. Комнатаи устуҳо рабде дӯстои азиз. Комнатаи устуҳо. Трезо чӣ хел тоза мешавад баъдан. И трезо баъдан чӣ хел тоза мешуда боша? Ай пуш чӣ хел тоза мешуда боша ин чист. Ҷаша бинед дӯсто. И чиан? Пластмассо барои чиан? Ох чӣ хел ай мода нестай ку. Барои ин паро. ҳозир мечаспонам ро инҷа. Мо нагирифта будем ку. Мегӯм чӣ хел трезош аҷоиб. дӯстои азиз, шумо гуфте ки ин хона чанд пулай? Ин хона 65,000. Медонед чанд қад шудагия гирифтан? 65,000 1.5 сол шудагия. Невзи аниқ мегумтон порсол моҳи июл. Порсол моҳи июл моира омадем дидем, махқул кардем. Уже некам хеле тайёрак буд.
ام خیلی استادیا بود که уже کلی داشت در داشت رس بود این نکنی خیلی نبود که نو سوخته باشه نه уже سوختگی بود کلی داشت درش رس بود یک سال هم خیلی پول نبود که ایرا ریمونت کنین انا بعدن اینا هوزی کم ریمونت رفتی استای دختران ولی ای هم قدر ریمونت طلب میکنه که ایده هم قدر پول میخوره که اگر تایرکش خریب فکر مرزوتره نه тамошобино нигоҳ кунед чихе иҷа як хонае иҷа як хонае дурини уҷа гардероб недора ванна туалет иҷа ваннай иҷа туалета иҷа як хонае иҷа як хона а калидора бинӣ калидор чихе калонае планировкаи калидорда чӣ ниято ҳастай иҷада дидесте инсурча иҷа ҳам хе мешавад чи шкафи либоскашӣ туда-сюда короче иҷада угловойш диван мешавад ҷое ки жидат кунанд одамо комнатао надроянд иҷада телевизор иҷа журнални столик бо иҷаша дидан даркореда тамошобино я балкони мо дошта прожектор диден таги мода одамо зиндагӣ доранд ини боло трезои ҳуй ҷои ремонти моай гуфтум ин рӯз рӯзи серкорӣ буд даже бо парижам успед кардам омадам ашан омадем амқа корум бисёрай дӯстои азиз успед намекунам ана энергия намераса ҳама корота сари вақт кунӣ женшен красный бояд ма бихӯрам ки энергия бигирам женшен красный ягон чие ки энергия даст хонаравӣ корота бикунӣ хава биззанам дорута дӯстои равине кани дору сабояем доруш хемохем соат қатибо мехӯрдаи мардаки хуб фоидаша дидести чихе фоидаша дидести чихе охи чие фоидаш ҷавон мекунад не аз зиндагӣ давол мегардад иха беғам тофтеси внутренний чизи мегӯи ҷавон айда навзоидагия анаде отзыви хемохем буди дӯсто авай накини мехриша маъқул ши сар бега ичхе зур робот дӯсто мороженое гирифтам буромадем камайда чайда гирифтем не где точкиси россия эй рамаш россия бешхи не ма российский ай ба маза тоҷикистон худ 33 аввал ба маза будам мороженое 33 буд яхма 33 аввал ба маза ва бимаза мешавад дӯстои азиз оҳо гуфтиш мардак